салом бинандагони хабартиҷӣ. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон ба шаҳрвандони Тоҷикистон муроҷиат карда мегӯяд ба ду кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон ва Қазоқистон сафар накунанд. Чунин тадобир дар робита ба эълон гардидани вазъи фавқулода дар ҳар ду кишвар рӯй даст гирифта шудааст. Аз 16 марти соли 2020 бинобар эълон гардидани вазъияти фавқулода дар Қазоқистон ва ҷорӣ шудани чораҳои маҳдудкунанда дар Ӯзбекистон бар асари ҳамагирии коронавируси нав COVID-19 маҳдудияти ворид шудан ба ин ду кишвар ҷорӣ гардид. Вазорати корҳои хориҷии умумии ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия медиҳад, ки шаҳрвандони кишвар аз сафар ба Қозоқистон ва Ӯзбекистон аз ҷумла сафарҳои транзитӣ худдорӣ намоянд. Вазорат хотиррасон кардааст, ки шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Қозоқистон ва Ӯзбекистон қарор доранд, дар ҳолати зарурат метавонанд ба намояндагони дипломатӣ ва консули мо сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон, Суроға, шаҳри Нурсултан, микрорайони Чӯбарӣ, кӯчаи Караксал, Еримбет, телефон 71 72 24 13 15. Консулгарии генералии Тоҷикистон дар Алмато, Суроға, шаҳри Алмата ва санатории 16, телефон 81 07 32 72 69 70 59 муроҷиат кунанд. ҳамчунин сафорати Тоҷикистон дар Ӯзбекистон ба Суроға, шаҳри Тошкан, Каҳор 61, телефон 810 99 87 12 54 99 66 ба шаҳрвандони Тоҷикистон кӯмак мекунанд. Ёдрас мешавем, ки қаблан хабар дода шуд, ки муҳоҷирони тоҷик дар роҳи ба сӯи Тоҷикистон миёни Қазоқистон ва Ӯзбекистон дармондаанд. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, эҳтиёт бошед ба коронавирус ва наравед ба шаҳрҳои ҳамсоя Ӯзбекистон ва Қазоқистон, чунки шумо худатон ва аҳли оилатонро ба зарурии коронавирус мемонед. ҳамчун чӣ фикр доред, ҳатман нависед дар комментарий.